ки ҳуқуқи иштирок дар интихоботро дорад. шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки синнашон то рӯзи интихобот ба 18 расидааст, ҳуқуқи интихоб кардан доранд. принсипҳои асосии гузаронидани интихобот кадомҳоянд? интихобот дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси ҳуқуқи умумӣ, баробар ва бевосита бо овоздиҳии пинҳонӣ, кушод ва ошкоро сурат мегирад. иштирок дар интихобот озод ва ихтиёрӣ мебошад. ҳуқуқи баробари интихобот. интихобкунандагон дар асоси ҳуқуқи баробар дар интихобот иштирок мекунанд ва ҳар кадоми онҳо як овоз доранд. дар ин радиф шахсони маъюбият дошта чун дигар шаҳрвандон дар асоси қонунгузорӣ ҳуқуқи баробари интихоб кардан ва интихоб шуданро доранд. мудохила ва ё назорат ба изҳори иродаи шахсони дорои маъюбият манъ аст. маводи овоздиҳӣ, макони баргузории интихобот бояд ба имконият ва тавонмандии шахсони маъюбият дошта мувофиқ ва фаҳмо бошад. дар моддаи 29 конвенсия оид ба ҳифзи ҳуқуқи маъюбон ки онро Тоҷикистон эътироф кардааст, омадааст: шахсони дорои маъюбият ҳуқуқ доранд ки бевосита ё тавассути намояндагони озодона интихоб шуда дар ҳаёти сиёсӣ ва ҷамъиятӣ иштирок намоянд.